салом мухлисони Барселона ва канали Барса TJ. Бармегардем бо тозатарин хабарҳои дастаи Каталонӣ. Оё боре дидаед ки футболбози Барселона бо ҳамдастааш барои бозингари Реал Мадрид қариб ба ҷанг хезад. Ин гуна ҳикояҳоро танҳо дар Копа Америка шоҳид шудан мумкин аст. Роналду Араухо дар бозӣ бо Бразилия аз аввал муқобилият ба Эндрик нишон медод ки дар нақши ҳуҷумкори марказӣ бозӣ мекард. Ҳимоятгари бо таҷриба ба қавли рӯзҳо кӯдаки навкорро издиватсия мекард то ин ки эҳсосоташ болотар аз ҳунараш барояд. Аслан нақши ҳимоятгарон дар рақобатҳо ҳамин аст, вале тарафи Эндрикро Рафиня ҳамдастаи Араухо дар Барселона гирифт. Умедворам ин қадарашро фаҳмидед. Акнун давом медиҳем. Вингери Бразилия фишори сахте ба ҳимоятгари уругваӣ дод ки дар натиҷаи бархӯрд Араухо ба замин афтод. Пас аз чанд лаҳза Араухо иваз шуданашро талаб кард ва маълум шуд ки дигар бозиро идома додан наметавонад. Оқибат Рафиня Араухоро то 2 моҳ аз майдон дур сохт ки ташхисаш осеби мушакҳои миён гуфта мешавад. Ҳамин тариқ Рафиня дуюмин бозингари Барселонаро пеш аз тамринҳои дастаҷамъӣ аз рӯйхат берун сохт. Қаблан бо ҳамин стил Тони Кросс амал карда буд ки зунуи Педриро дӯст надошта буд. Ханси Флик аз ҳозир ба мушкилӣ дучор шуда истодааст. Бе ин ҳам даста мушкилоти бузурги кадрӣ дошт ва болои ин пул барои ҳалли мушкилиҳо надоранд. Акнун боз мусобиқаҳои байналмилалӣ нақшаҳои ӯро барбод доданд. Барса мавсими навро бе се бозингари асосияш шурӯъ мекунад. Бе Араухо, Педри ва Гави. Дар рӯйхат Де Йонгро ҳам шомил мекунем агар боз мушкилие дар барқароршавии ним ҳимоятгари нидерландӣ пайдо шавад. Ҳолати имрӯзаи Барсаро шумо чӣ хел шарҳ медиҳед? Ҳатман дар комментария қайд кунед. Чемпионати Аврупо ба анҷоми худ наздик аст. Аллакай 4 иштирокчии полуфинали Евро 2024 маълум шуд. Испания муқобили Фаронса ва Англия муқобили Нидерланд. Ба ҷадвал нигаред ва гӯед ки кадом мунтахабҳоро шумо дар финал мебинед. Тамошои бозиҳоро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшавканори дунё, вале муҳимтар аз ҳама барои шаҳрвандони Тоҷикистон бонус то 8000 сомонӣ дар аввалин ҳисобрӯкунӣ бо промокоди TJBARCA пешниҳод мешавад. Ссилкаи зарури дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Барселона омода аст аз як қатор бозингаронаш ҷудо шавад то ин ки Нико Уильямсро аз Атлетик Билбао ба даст орад. Ӯ феълан бо Ямал дар мунтахаби Испания дурахшиш дорад. Гуфта мешавад ки Барса омода аст Рафиня, Де Йонг ва Араухоро тобистон фурӯшад. Ба ҷуз Рафиня дигар номҳо аллакай барои мо ошно буданд. Маҳз ҳамин чизро расонаҳо низ иштироҳ мекунанд. Худи ҳозир портали Трансфермарк нархи Никоро 60 миллион евро нишон медиҳад ва ба назар он боло хоҳад рафт. Баъди анҷоми Евро мутахассисон нархи Никоро атрофи 100 миллион евро пешгӯӣ карда истодаанд. Атрофи ҳамлагари ҷавон дастаҳои бузург шарх мезананд. Масалан, Челси ӯро дар Лондон дидан мехоҳад, аммо ин варианти хуб барои Нико ба ҳисоб намеравад. Вариантҳои дигар низ барояш пешниҳод шудаанд. Ӯро дар Барса интизоранду худи футболбоз низ Барселонаро болотар аз дигар дастаҳо мегузорад. Дар умум нилнориҳо барои Уильямс шароити беҳтар фароҳам месозанд. Ӯро аниқ Реал Мадрид нахоҳад харид. Пас чаро ки ба Барса наравад? Ӯ техника ва суръатеро дорад ки ба талаботи Барса ҷавобгӯ аст. Дар шартномаи охирини имзо кардаи Нико бо Атлетик маоши футболбоз баланд бардошта шудааст. Ба назар Атлетик бо пули кам ҳамлагарашро раҳо нахоҳад кард. ҷолибаш ин ки баланд бардоштани нархи фурӯшро худи футболбоз талаб карда буд. 60 миллион евро арзиш доштани Никоро аксарият пули кам меҳисобанд, аммо агар ин нарх кам мебуд, ҳатман ки талабгорон низ зиёд мешуданд. Ҳамин хел не? Ба шумо бозии ин таланти ҷавон писанд аст? Оё ӯ бо Ямал хати ҳамлаи Барселонаро қавӣ гардонида метавонанд? Фикру назари худро оиди Нико Уильямс дар комментария қайд кунед, чун барои мо фаҳмиданаш ҷолиб аст. Ба ҳамин тамом то наворҳои баъдӣ хайр дӯстон.